соли нав бодо муборак дӯстон, шавқи нав, шодии нав, бахти нав, иқболи нав бодо муборак дӯстон. дуруд ба шумоён дӯстони азизу гиромӣ, ҳамватанони бениҳоят воқеан баҳрамон азиз. ҳар яке шумоёнро бо фарорасидани соли нави мелодии 2021 самимонаву сидқидилона муборакбодӣ мекунам. бигзор ин омадани соли нави 2021 барои ҳар яке шумо соли бобарор, соли муваффақиятҳо, соли комёбиҳои навбанав бошад. он орзуву омол, он нақшаҳое ки дар соли 2020 албатта бо сабабҳо амалӣ нагардиданд, бигзор дар соли нави омадаи сода онҳо ба амал бирасанд ва шумо шахси муваффақу комёб бигардед ва бошад ки аҳли хонаводаи шумо, аҳли оилаи шумо бо анамин омадани соли навчун шодӣ мекунанду хурсандӣ мекунанд. ин шодиҳо ҳамешагиву ҷовидонагӣ бошад. ва албатта ман боварӣ дорам бисёри шумо чун ин наворо тамошо мекунед, дур аз ватан ҳастед, дур аз оила ҳастед, дур аз кишвар ҳастед, пазмони оила мешавед, пазмони фарзанду падар модари азизи худ мешавед. воқеан ин меҳр ҷовидонагӣ аст, меҳру муҳаббат боқист ва албатта ба ҳамаи шумо хонаи обод, зиндагии шоистаи хушбахтонаро таманно мекунам. бо таманниётҳои неки соли навӣ, саҳифаи Реалкан. ба ҳамаи шумо соли наватон муборак бошад. бо саҳифаи Реалкан бошед. соли нав муборак.